додгоҳи ноҳияи шомансури шаҳри душанбе рӯзноманигор абдулло ғурбатиро ба 7 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. қаблан айбдоркунандаи давлатӣ нисбати абдулло ғурбатӣ 8 соли маҳрумии аз озодӣ хоста буд. ҳукми абдулло ғурбатӣ рӯзи 4 октябр дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри душанбе эълон гардид. абдулло ғурбатӣ дар сухани охиринаш дар мурофиаи додгоҳӣ гуфтааст гуноҳе надорад ва аз додрас хостааст ки ӯро аз толор озод кунад. абдулло ғурбатӣ ба зӯроварӣ нисбати маъмурони милиса, таҳқири намояндаи ҳокимият ва узвият дар созмони ифротӣ гунаҳгор дониста шудааст. худи ӯ чунин иттиҳомотро беасос медонад. абдулло ғурбатиро ба зӯроварӣ нисбати маъмурони милиса, таҳқири намояндаи ҳокимият ва узвият дар созмони ифротӣ гунаҳгор донистаанд. худаш ҳамеша ин иттиҳомро рад кардааст. вакили мудофиаи абдураҳмон шарифов гуфт, дархости бозбинии ҳукмро мекунанд. гулнора шарифова модари абдулло ғурбатӣ мегӯяд, аз қарори додгоҳ хабар надорад, вале агар чунин ҳукме содир шудааст, ноодилона аст ва гузашта аз ин онҳоро ба мурофиаи додгоҳи писараш даъват накардаанд. созмонҳои ҳомии ҳуқуқи хабарнигорон ва баъзе аз рӯзноманигорону фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ боздошти ӯ ва 6 хабарнигору блогери дигари тоҷикро дар 5 моҳи охир беасос номида озодии онҳоро талаб кардаанд.